Preview. салому алайкум дӯстони азиз. Инак дар райони вахш навигарӣ мағозаи аббои кушода шудааст дар магазини ҳоҷиён бари кайҳон. Ҳама намуди аббоиҳое ки ба чени дили шумо ҳастааст ва ёфта дода метавонад. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ба ҳам рақамҳои зери видео буда занг занед. боз ина пурра наворе ки ҳастанд тамошо кунед, маъқул шавад. агар ки надошта бошанд меёранд, заказ мекунанд меёранд. барои ҳамун то қирған рафтан хеле вақт меравад. метавонед омада аз ҳамин магазин ҳама намуду борҳое ки ҳастад харидорӣ намоед.